ассалому алайкум. Метавонам? Нағз раҳмат шумоса. Саломат бошед, беҳтарин. Беҳтарин. Мо варзигарои рақс кардан ҳам метавонем. Зарба задаву масалан сальто задаву хел аз дасти мо мебинем. Ки ман яд кардам ки аввали барнома дар охили толор во мехӯрем якҷо барвораи варзиши давида баданро гарм мекунем. Акун маълум аст ки шумо бо ҳамаи рақсҳоятон баданро гарм кардед, бо ҳамаи сальту зарбае ки задам боисоса баданро гарм мекунам. Бале. Ман ба машқҳои шумо тайёр. Бори дигар хуш омадед ба барномаи варзиши. Саломат бошед. Хуб, бинандагони азиз, ин барномаи варзиши Қавитан аст ки манзури шумо мегардонем. Дар меҳмонии имрӯзаи мо иштирок доранд Мадина Қадамова, ҳунарманди ансамбли ориёи Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат меварзад. Бинандагони азиз, акнун чӣ тавре ки шумо медонед, барномаи варзиши Қавитан танҳо санҷиши устувории бадани иштирокчиён аст. Аз ҳамин хотир дар барномаи имрӯзаи мо бонуи ҳунар, бонуи муваффақ, як бонуи аст ки аллакай маълум аст қаду басташ. Ҳозир мебинем тамринҳо чӣ хел шурӯъ мешаванд ва мо барномаро пайгирӣ мекунем. Бо мо бошед. Dil mega boro boro yak dilam mega naro naro toqat nadorad dilam. Мадина Қадамова 28 июли соли 1995 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. Овозхони ансамбли эстрадии ориёи Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Аз моҳи январи соли 2019 дар ансамбли ориё фаъолият мекунад. Аз соли 2016 то соли 2018 дар ансамбли хизматнишондодаи рақсии Лола ба ҳайси ҳунарманди соҳаи рақс фаъолият намудааст. Дар айни замон донишҷӯи донишкадаи давлатии забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода мебошад. Акнун бинандагони азиз, якҷо тамринҳои имрӯзаи барномаи варзиши Қавитанро шурӯъ мекунем. Саломат бошед. Ман гитара овардам, сар мекунем? Бо гитара чӣ кор мекунем? Бо гитара суруд мехонам. Бинандагони азиз, варзишгари бузург Брюс Ли гуфтааст: ин сухан вуҷуд надорад, ман наметавонам. Як нафар тавонист, ту ҳам метавонӣ. Касе дигар натавонист, ту аввалин бош. Аз ҳамин хотир варзиш барои як гурӯҳ одамон хос нест. Яъне варзиш барои ҳама хос аст. Ҳама метавонанд бадани худро гарм кунанд, ҷисми худро обу тоб будиҳанд. Мадина, чӣ фикр дорӣ дар ин гуфтори? Ман ба гуфтаҳои шумо розӣ ҳастам. Варзиш гарави саломатӣ аст. Абдураби беҳтарин. Фақат иҷозат диҳед ки ман як суруд хонам. Баъдан шурӯъ кунем ба машқҳо. Тамом лаззат мебарем. Марамат, як суруд бо гитор. شدن چار جوان هر چار گرفتن کمان آنها شدن پر ارمان یا مولا یا مولا یا مولا پدر بگفت بر پسر امروز نکنید سفرتون پر خطر Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. La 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 варзиш барномаи варзиши Қавитан ки намоиши варзишӣ аст, замин хотир шумо ҳам суруд хондед ва ман ҳам кам тамрин кардам, чунки дар ҷараёни ҳардуямон гарм шавад. Бале. Телеруҳан ва ҷисманигу. Ва фикрам шумо дарк кардед. Бале. Ташаккури зиёд, бисёр саломат бошед. самимӣ буд, лаззат бурдем, ҳаводорини мо низ лаззат бурданд ва гуфтанам монад ки варзиш ва санъат ҳам тамом ҳастанд. Бале. тавъами варзишу санъатро шумо чӣ хел шарҳ медиҳед? Абдураби медонед, ман пеш аз оне ки овозхон будам, ман ҳунарманди рақс будам дар ансамбли хизматнишондодаи Лола. Баъдан фикр мекунам ки ин варзиш, рақс варзиш аст. Барои он ки мо тамрин мекунем, пеш аз оне ки
ба рақс шурӯъ мекунем ва аввал тамрин мекунем мисли варзишгарон. барномаи варзиши капитан тамринҳо дорад, зинаҳои варзишӣ дорад ки аллакай шумо ҳозир гиторро мемонеду шурӯъ мекунем бо ҳамин таҷҳизотҳои варзишӣ ки дар толор мебинед мо шурӯъ мекунем. Бинагони азиз, моро пайгир бошед. Мо бо Мадина Қадамова бо шумо ҳастем. дар дасти ман бандпарак аст, яъне скакалка. акнун ҳозир одатан дар барномаи варзиши капитан мо умуман истифода набурдем бандпаракро, лекин аз сабабе ки дар барномаи варзиши мо Мадина Қадамова иштирок доранд, ҷавон ҳастанд, нерӯманд ҳастанд, бағайрат ҳастанд, қаду қомат доранд, мо имрӯз бандпаракро истифода мебарем. ин бисёр оддӣ аст, қулай аст, мураккаб нест. ман як маротиба ҳам хеле оддӣ нишон медиҳам. ҳама ин чизро иҷро карда метавонам. Метавонед бинагони азиз дар ҳамин ҳолат масалан ду маротиба иҷро кунед ва самти актив масалан метавонед оҳиста. лекин ҳозир мо муайян мекунем ки Мадина Қадамова чандто мепарад, ҳисоб мекунем якта якта. баъд мешавад оҳиста дигар иштирокчиёнам зудтар иҷро кунам. ман чандта бояд парам? шумо аввал иҷро кунед. иҷро 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 тақрибан 55 то иҷро кардам. тақрибан 55 то. инам аллакай як натиҷа аст, натиҷаи назар аст ки акнун касе дилхоҳ касе набошад метавонад. ман хаста шудам. тамошобини азиз, гуфтан ҳамонад ки дар ҷараёни тамринҳо ҳатман бояд кам об нӯшидан дошт, чунки бадан низ бо об таъмин гардад, мубодила шавад ва ҳалқтар шавад. инам дар ҷараёни тамринҳо иҷро кардани тамрин кӯмак мекунад. хоб бинандагони азиз, акнун мо гантелҳоро аз замин гирифта мегирем оҳиста. нигоҳ кунед, дар ҳамин ҳолат гирифтан дуруст аст. баъзеҳо гантелҳоро ки аз замин мебардоранд, ин ба осеби миён рафта мерасад, яъне ки миён осебпазир мешавад. аз ҳамин хотир мо каме зонуро қат мекунем, оҳиста бо қомати рост гантелҳоро ки мебардорем, қоматро рост мекунем, ба самти ақибтар меравем, оҳиста ки мешавад. нигоҳ кунед, як вақто ман ба шумо нишон медиҳам, баъд иҷро мекунем. пои чап ба самти пеш бурда як ҳисса ба ҷои роҳи пои мекунем. боз анамки иҷро карда то назди ту меравем, боз бармегардем. бозам ҷавем бисёр. як ду пои рост, се чор чап як ду се чор. як бор дигар як ду се чор. чиқар датунест мекунед? хуб ҳис мекунед? бале. акун ба самти ахир. як албаст. ду мамандаме. ду як ду як ду мондаш. як бор дигар пеш. як ду бас. абдураби намешад ки ман як суруд хонам. ҳолаи варзиши ки дар омад дигар мураббиё камтар саргир мешаванд, сиёсат доранд. сиёсат дар хона накунанд, дар зал накунанд, дар берун накунанд, дар гӯ сиёсат мекунанд дигар. қабул саломат бошед. хоб бинандагони азиз, нафасро каме рост мекунем, мегзорем ба дигар тамрини барномаи варзиши капитан. бо мо бошед. хоб бинандагони азиз, аз сабабе ки Мадина Қадамова бисёр ҷавонам асту ғайюр ҳастану қобил ҳастанд, мо камтар тамринҳои мураккабтарро дар пеш мегузорем, чунки акнун ҷавони мо бояд муайян гардад. хоб бинандагони азиз, шурӯъ мекунем тамринро. дастаро ба замин гузошта боисо меравем. як ду як ду камтар беҳтарин меравем. як ду албестен як ду се чор. як бор дигар як ду се чор.
нигоҳ кунед аз ман зудтар зудтар ду се чор охирон маротиба аккуратно як ду се чор хеле шумо ман нақс аккуратно ки аст устоди сахтгир خب نگوری از این سکون میگذاریم با تمرین نوبتی خود خب آنها روزی وقتی میگذاریم دیگر تمرین بودا پریس میشه و تورنیک دیگر تجزیه کن باید کم کم اجرا میکنیم وقتی رقص و جوش دهیم تمرین هم جوی خودش دوره روز یک مرتبه ما مثلا شما دا نشون میکنم من دا روز میکنم که دست کنیم بسیار خوبه است میتونید هر دو پوچه را بارداریم و میتونید چاپ بارداریم میتونید سم بارداریم میتونید یک و میتونید مثلا بالانتر چکار کنیم حرکت کنیم لیکن تو میون فکر میکنم بسنده است ман кӯшиш мекунам аз уҳдаи ин машқ бароям خوبش یک تک تو میون بارداریم خب خوبش تو میون میباردارید تو میون як хоҳиш дорам лекин аз шумо то вақте ман машқ мекунам шумо метавонед як чанд суруд замзама кунед бинамин азизи навакаи як боши як чӣ мегӯям шедевр мегӯям чунки аввалин маротиба дар баронаи варзиши қавитан ҳунарманд яъне сароянда ба ман хоҳиш кардам ки ман суруд кунам мараман меравим ҳозир ман суруд мехонам офарин вале анами суруди ман меравим як ду се як миша ду миша се офарин чор панҷ шаш як бор дигар як ду се ҳафт ҳашт нӯҳ бас фикр мекунам басанда аст затона чӣ хелис мекунед нағз хоб як бор дигар иҷро мекунем баъд камтар ман ба шумо савол медиҳам суҳбат мекунем дар ҷараён маромад 5 маротиба дигар иҷро кунем 5 маротиба меравем як ду се чор панҷ бас аст хоб як савол дорам ҳамин ҳунармандон сарояндаҳо аз мо маълуманд ҳаводорон бисёр ҳастанд лекин барои чӣ ҷавондухтароне ки ба варзиш машғул шаванду мисли зебуниса рустамова мисли мавзуна чориева мисли ана алакай шоира зулқарнаинова матлуба каримова каманд бонувони варзишгар фикр мекунам ҳар як шахс дар зиндагӣ касби худро интихоб мекунад хоб шуд ман алакай дарк кардам ки шумо ба дунёи варзиш ворид шуд ва ақидаи худро гап задед вобаста ба қаҳрамон занҳои мо лекин боз иловатан чӣ ҳунарҳо доред ба чӣ корҳо машғул ҳастед шуғли шумо чӣ аст ростӣ ман реҷаи рӯзӣ дорам барои худ ки ҳар рӯз мисол ба кор меравам баъдан ба омӯзиши забонҳо баъдан ба курсҳои дузандагӣ пазандагӣ ки фикр мекунам ҳар як бонуи хусусан бонуи тоҷик зани тоҷик бояд аз уҳдаи бисёр корҳо барояд чӣ хел мегӯянд ки ба як зан 40 ҳунар кам аст ба як занам 40 ҳунар кам аст бале хоб акар баъди прессак иҷро кардем ҳозир мушаки қафасинаро иҷро мекунем ҳаракат ман як маротиба ба шумо нишон медиҳам ҳаракатро хобам қомата рост мекунем аз дасти рост чап мегирем як маротиба тамринҳо ба шумо пешниҳод мекунам яъне иҷрои қафасина аст мушакҳои қафасина оҳиста намке пеш мебарем як бо ҳисоб ҳамро бурда оҳиста ба ҷои аввалаш бармегардем сарсуман ҳамешаем муҳим нест часпондан муҳим дуруст дақиқ иҷро кардани ана ҳамин амал 10-12 маротиба иҷро кунед баъдан оҳиста дар ҷараён то 100-200 кило масалан мадина дар ҷараён ҳаракат карда каме ягон лаҳзаҳои хотирмона шумо гап мезанед ба мухлисон мо шуморо гӯш мекунем лаҳзаҳои хотирмон иҷро мекунем як лаҳзаҳои хотирмон фикр мекунам ин қадамҳои аввалини ман
дар саҳнаи калон. Бениҳоят як акун инҷо рақс нест, варзиш аст, камтар ба ҷуръатона, тезтар як аст. рӯзҳои фаромӯшнашаванда буд, ки ман бениҳоят метарсидам қадамҳои худро дар саҳна. Шумо қадамҳои саҳнаро гуфтам, Бале. ман каме қадам дорам. Қадамҳои саҳна. Бале, бале, ман камтар вазбин мекунам вазнро. Монед озид, монед. Шуд, акун мебардорим. Мебардорим акун. Намешавад. Барои чӣ намешавад? Барои ки Мебардорим. қувват нест дигар. Як бор дигар. Намешавад Муҳаммад Рабӣ. Хел ман 100 кило монда. Ман бо 5 кило зиёд мекардам. Саросима шуда 105 кило монда. Мадина. Бале. имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қадар шароитҳоро барои мо фароҳам овардааст, ки мо бояд пайваста ворид шуда иҷро кунем. Яъне дар солҳои пеш ин гуна шароитҳо набуданд, одамҳо ангушумор мерафтан иҷро мекарданд, лекин имрӯз ҳамаи чӣ муҳайё аст, мо бояд иҷро кунем. Шумо дар оянда боз барои омада барои ҷисмро мушакҳоро устувор гардонидан баъд зуд толор ворид мешавед, иҷро мекунед омада. Бале, ман кӯшиш мекунам, ки вақт ҷудо кунам ба омадани толори варзишӣ. Хоб, саломат бошед бинандагони азиз. Дар ин ҷо мо тамрини охирони барномаи варзиши қавитанро ҳоле ки иҷро кардан ба анҷом мерасонем ва дар охири барномаи варзиши қавитан мо як тамрини дигар дорем, яъне бо номи рекорди базону қад нишастан аст, яъне приседания. Хоб, дигар иштирокчиёне ки дар барномаи варзиши қавитан иштирок карданд, онҳо аллакай рекордро задан, пай дар пай буд. Охирон маротиба устод Лутфулло Давлатов иштирок карданд ва рекорди устод Иззат Шарифиро зада 40 маротиба шишта хистанд. Акнун Мадина Қадамова ҳозир аз ҷои хиста базону қад нишаста кӯшиш бояд кунанд, ки ё 41 маротиба, ё 500 маротиба, ё 879 маротиба шишта хиста рекорди имрӯзаро зананд. Хоб, Мадина, ту медонӣ, ки ту аллакай дар байни бонуое, ки дар барномаи варзиши қавитан иштирок карда буданд, якумин нафаре ҳастӣ, ки бар ҳамин зонухат шишта мехезӣ. Ҳозир вазн, яъне ҳаракате ки зонухате ки мо дар пеш гузоштаем, бонуо алоҳида аст, марду алоҳида аст. Яъне марду аллакай 40 расидааст, ба бонуҳо ту якум шахсе ҳастӣ, ки ба зонухат мешинӣ ва баъдан дигар иштирокчиён бонуое ки мебиёянд метавонанд рекорди туро зананд. Ҳозир ту масалан иҷро мекунӣ. Бале. Хоб, метавонӣ дастро пеш, метавонӣ ба пушти сар, метавонӣ Дар ба миён миён гузорӣ. Хубаш ба самти пеш мегузорӣ, лекин то бо охир нишаста аз ҷои бармеказем. Комад рост бошад. Мешавад? мумкин аст даsto дар миён. Мешавад? Ин аз давраи мактабӣ аз ба ман давраи- одат шудааст. 3, 4, 5, 6 зомо фарохтар 7, бале. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Саломат бошед. Ташаккури зиёд. Акнун бонуҳои азиз Мадина Қадамова 27 маротиба ба зонуқад нишаста хистанд. Ин аллакай ба ана ҳамун рӯйхати бонувон дохил мешавад. Яъне фақат танҳо бону агар як нафар дигар агар биёяд 28 маротиба занад, рекорди Мадина Қадамова зада мешавад. Аз нав мо иҷро мекунем. Бале. Хоб, Мадина, суруде ки шумо аллакай дар ҷараён хондед вай басанда буд, кофӣ буд, чунки аллакай дар толори варзишӣ ки ворид гаштед, танҳо тамрин аст, машқҳо ҳаст, дигар зинаҳои варзишӣ аст, ки шумо бояд иҷро мекардед. Аллакай хуб иҷро кардед, гузаштед, рекордро ҳам иҷро кардед ва мо дар оянда боз интизор мешавем як нафари дигар, бонуи дигареро ки рекорди Мадина Қадамовро занад. Гумон мекунам ки зада наметавонад. 27 маротиба аллакай рекорд зада шуд. тамошобини азиз, дар ин ҷо барномаи варзиши қавитан ба анҷом мерасад.
ба шумо сарбаландӣ, саодатмандӣ ва сарфарозиро хоҳонам. Ҳамеша нерӯманду солиму қавитан бошед. То барномаҳои варзишии дигари Қавитан